салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. бовар кунед ин саҳар аз хабарҳои зиёд телефонамро кушода натавонистам ва ҳатто фикр кардам ки Месси Барселонаро тарк кардааст. аммо вақте ки хондам ҳолат аз ин бадтар асту беҳтар не. имрӯз мехоҳам бо шумо дар бораи Месси, Бартомео ва дар дохили Барселона айни ҳол чӣ рух дода истодааст ҳарф занам. аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз дар бораи Барселона видеои нав баровардан. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки видеои мо бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. дар онҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осташ эътимоднокист. ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо пешравии мо. оё Месси дар ҳақиқат аз Барселона меравад? ӯ омода шуд ва кори заруриро анҷом дод. Лео РАСМАН ба роҳбарият факс равон кард то ин ки шартномаи худро бо Барселона қатъ кунад. хабар медиҳад Марка ӯ дар охири мавсим ҳуқуқи чунин карданро дорад. то 10 июн Месси метавонист ки аз ин опсия истифода барад, аммо вобаста ба коронавирус ва дигар омилҳои пандемия ин кор амалӣ мешавад. ба ақидаи Месси мавсим моҳи август ба анҷом расид. ӯ тамрин карданӣ нест ва тест барои коронавирус низ намеспорад. Месси ҳуҷҷати худро бо бюрофакс равон кард. ин намуди хизматрасониест ки барои фавран равон кардани ҳуҷҷатҳо истифода мешавад. ин хизматрасониро бештар ҳангоми норозигӣ ва баҳсу ҷанҷолҳо истифода мебаранд. Барселона расман тасдиқ кард ки дархости трансферро қабул кардааст. баъд ин роҳбарият дар ҳолати хуб нестанд. моликони Барселона мегӯянд ки Лео наметавонад шартномаи худро қатъ кунад ва бояд ҳуқуқҳои худро ҳимоя намояд. дар рӯзҳои наздик шӯрои директориён вохӯрӣ мекунанд ва Бартомео бо роҳҳои юридикӣ трансфери Мессиро манъ мекунад. рӯзноманигори бразилияи спорте интерактиво Марсело Бехлер ки аввалин шуда трансфери Неймарро ба ПСЖ хабар дод, гуфт ки Месси аллакай 16 август қарори рафтани худро баровард ва соли 2021ро интизор намешавад. муддати партиё бошад менависад ки Барселона оиди ин трансфер ҳеҷ чиз намедонад, аммо овозҳо зиёд шуда истоданд. Марка боз оиди рӯзҳои охири Месси дар Барселона хабар дод, вале Бартомео мухлисонро ором кард. Месси мехоҳад карьераи худро дар Барселона ба анҷом расонад. ман бо Куман ҳарф задам ва ӯ гуфт ки Месси ин сутуни Барселона ҳаст. чӣ Мессиро айни ҳол халал мерасонад? Роналд Куман борҳо Мессиро таъриф кард ва бо ӯ вохӯрд, аммо ин вохӯриҳо натиҷа надоданд ва Месси хоҳиши рафтанро дорад. гуфта мешавад ки дар суҳбат бо Месси Куман ба тарафи Месси гуфтааст ки бартариҳои шумо ба анҷом расид ва бояд акнун дар фикри даста бошед. шояд Куман ба рафтани Месси бовар надошт ва ё ин ки суханони ноҷоро бо ӯ истифода кард. хабари Мундо Депортиво: сабаби рафтани Месси ин рафтани Суарес низ ҳаст. баъди боғ бо ҳисоби 8-2 аз Бавария, Месси бо Суарес суҳбат карда хостанд ки ҳолати дастаро фаҳманд. дар ҳамон шаб рӯз мураббии ҷадид хоҳиши ҷавоб додани Суаресро гуфт. факти ҷолиб: агар аз Барса Месси, Ракитич ва Суарес равад, дар даста танҳо Роналд Куман мемонад ки дар финали Лигаи Чемпионҳо ба ҳайси бозингари Барселона гол задааст. финали 1992 бо Самдория. боз дигар паҳлӯи масъала. дархости Месси дарак аз он медиҳад ки Месси рафтанӣ нест, балки мехоҳад гуфтушунид гузаронад. ин суханонро собиқ менеҷери Барса Эмилио Руссо гуфтааст ки Бартомео мехост ӯро ҷойгузинаш кунад, аммо баъдан ӯро сур кард. фикр дорам қалби Месси рафтанро намехоҳад. бидуни ӯ проекти даста муваффақ намегардад. факсе ки ӯ равон кард метавонад сабаби оғози гуфтушунидҳо бошад. факси Месси: ҳуҷҷати Рамииро албатта нашр накарданд, аммо дар интернет ана ҳамин гуна ҳуҷҷат баромад. ҷойҳои асосиашро мехонем. бо ин номаи худ ман Лионел Андрес Месси Кучитини тибқи пункти 24 мехоҳам шартномаамро бо даста қатъ намоям. барои имконияти рушди шахсӣ ва профессионалӣ ки фароҳам оварда шуд изҳори миннатдорӣ мекунам. маҳз бо ҳамин сабаб ман ҳамчун инсон ва бозингар беҳтарин шудам, аммо бо сабабҳои шахсӣ ин қарори мушкилро баровардам. бовар дорам ки клуб инро қабул хоҳад кард. акнун саволи асосӣ ин аст ки Месси ба куҷо меравад? Марка се вариантро пешниҳод мекунад. Интер: милониҳо дар ҳақиқат ӯро мехоҳанд. даста буҷа дорад. конкуренсия бо Роналдо ва харидани хона аз ҷониби падари Месси дар Милан сабабҳоенд ки Месси метавонад ба Интер равад. Манчестер Сити: будани Пеп, қаҳрамоншавии Сити дар Лигаи Чемпионҳо мегӯянд Лео рӯзҳои охир бо Гвардиола суҳбат кардааст. ПСЖ: будани Неймар ки Месси дӯсташ аст. Месси ҳангоми навомадани Неймар ба Барселона хело ғамгин
гарда буд. бо сабаби имкониятҳои молиявии Интер имконияти зиёдтар дорад. бо баъзе сабабҳои Интер метавонад ки 90% налоги Мессиро кам кунад. бо Барселона чӣ мешавад? дар даста дарк карданд ки ситораи асосӣ аз роҳбарияти Барселона ва идоракунии бемаънӣ норозӣ аст. бидуни интихобот президенти даста ҷавоб дода мешавад, аммо ин кори мушкил ва тӯлонӣ аст. барои ин кор бояд дар 2 ҳафта аз 15% кормандони даста 17,000 подпис ҷамъ карда шавад. дар референдум бояд аз 3% 2 ҳиссааш бар муқобили Бартомео бояд овоз диҳанд. ин кор албатта карда мешавад. барои Месси худи ҳозир бояд рақобат кард. варианти асосии ин муносибатро бо Месси соз кардан ва Бартомеоро ҷавоб додан аст. собиқ президенти Барселона Жоан Лапорта ҳафтаи гузашта дар Твиттер чунин навист: барои Мессиро мондан бояд дарҳол Бартомеоро ҷавоб диҳем. Бартомео ва роҳбарият раванд, ҳатман Месси дар Барселона мемонад. албатта Лапорта мехоҳад ки дубора ба даста баргардад. кандидати дигар барои президентии Барселона шудан Виктор Фон низ чунин мешуморад ки Бартомео ҳатман бояд аз клуб равад. шумо аз ҳама чизи қимати дастаро нигоҳ дошта наметавонед. барои ҳамин бояд ҳатман аз клуб равед. тибқи иттилои марка мухлисони Барселона ба назди Камнов омада рафтани Бартомеоро хостанд. собиқ капитани Барселона Карлос Пиол барои дастгирии Месси чунин навишт: эҳтиром ва ҳайрат Лео, доимо туро дастгирӣ мекунам дӯстам. ин кор наздик шуд. акнун чӣ ки ин масъаларо ҳал мекунад? чунин норозигӣ баён кард дастпарвари Барселона ва бозингари Вотфорд Жерар Делафео. Артуро Видал ки ӯро низ ҷавоб доданиам бо як навиштааш ҳолати худ ва Мессиро баён кард. вақте ки шер дар кунҷ мемонад, ӯ ҳеҷ гоҳ таслим намешавад. этоо бошад чунин навишт: ту махсус ҳастӣ. президенти Каталония бошад чунон муроҷиатнома кард ки гӯё рафтани Месси расман эълон шудааст. Каталония ҳамеша хонаи ту аст. мо хушбахтем ки бозии туро аз наздик дидем. мо туро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем. дӯстон, ин чиз дигар шӯхӣ нест. бисёриҳо маро тӯҳмат мекардед ки хабарҳои ту дар бораи Месси дурӯғ аст, лекин то шамол нашавад, барги дарахт намеҷунбад. умедворам ки Месси дар Барселона мемонад ва Бартомео дар соатҳои наздик ба истеъфо меравад, вагарна мухлисон Бартомеоро титу пора мекунанд. ба ҳамин тамом, ин буд видеои имрӯза. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.